Салом алайкум тамошобинони азиз, барномаи тилоти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Оисаи Абдуҷамил. 21 феврали соли 2025 дар шаҳри Бишкек таҳти роҳбарии ҳамраисони ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистон ва Қирғизистон Саидмумин Ятимов ва Қамчибек Ташиев ҷаласаи муштараки ҳайатҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон баргузор гардид. Дар ҷараёни мулоқот роҳбарони ҳайатҳои ҳукуматии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон гузориши роҳбарони гурӯҳҳои кории топографӣ ва гурӯҳҳои корӣ оид ба масъалаҳои ҳуқуқии ҳайатҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба делимитатсия ва демаркатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистонро шунида, натиҷаи корҳои анҷомдода оид ба таҳияи ҳуҷҷатҳои ниҳоӣ оид ба делимитатсияи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистонро тасдиқ намуданд. ҷонибҳо лоиҳаҳои шартнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сарҳади давлатии Тоҷикистону Қирғизистон, созишнома байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон дар бораи сохтмон ва истифодаи роҳҳои автомобилгард, ободонӣ ва истифода намудани чорроҳаи роҳи автомобилгард ва созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Девони вазирони ҷумҳурии Қирғизистон оид ба таъмини дастрасӣ ба иншооти хоҷагии об ва энергетикиро имзо гузоштанд ва супориш доданд ки барои гузаронидани расмиёти дохили давлатӣ ҷиҳати мувофиқа намудан дар чорчӯби шартномаҳои байналмилалии дуҷонибаи дахлдор оғоз намоянд. Пас аз анҷоми ҷаласаи муштарак протоколи дахлдор ба имзо расид. Ҷаласа дар фазои дӯстона ва ҳусни тафаҳум баргузор гардид. Сегодня, 21 февраля 2025 года, в городе Бишкеке, Киргизской республики, произошли важные мероприятия. События, о котором все время говорили комиссии по делимитации и демаркации государственной границы между Республикой Таджикистан и Кыргызстан совершилось. Выполняя воли глав наших государств, многоуважаемого президента Республики Таджикистан Имамшариша Рахмона и многоуважаемого президента Киргизской республики Садира Нургужевича Жапарова, после долгой, трудной, но все-таки эффективной работы подготовлены и парафированы соглашения по водно-энергетическим и дорожно-транспортным инфраструктурам. Самый важнейший исторический документ, который парафирован сегодня, является договор о делимитации и демаркации государственной границы между Республикой Таджикистан и Республикой Кыргызстан. Вот данным очень сложной работой, которой они прошли под непосредственным руководством глав наших государств. Наконец, эти документы логически пришли к завершению. Эти важнейшие правовые документы представлены высшим руководством наших государств на рассмотрение и подписание. В случае их реализации будет поставлен конец столетний спор между двумя братскими республиками, касающийся проблем
государственной границы. И эти исторические документы, после их подписания главами наших государств, будут служить историческим чаяниям наших народов. Они будут служить интересам политических, экономических, социальных, культурных и иных интересов наших народов, в интересах их развития, процветания. Спасибо. Уважаемые друзья, уважаемые журналисты, сегодня для нас, для жителей двух стран, для граждан двух стран, Кыргызстана и Таджикистана, особенный день, исторический день. Мы сегодня подписали окончательный протокол о делимитации границы между нашими странами, Кыргызстаном и Таджикистаном. Как выше отметил уважаемый Самир Саттарович, о том, что нами были подготовлены несколько документов для подписания дальнейших для руководителей. Это первый договор о государственной границе между Кыргызстаном и Таджикистаном. Второй – это соглашение между нашими правительствами по объектам, энергообъектам и энергоресурсам, то есть объектам водных ресурсов. Это третье соглашение, это соглашение о использовании перекрестных дорог и строительства новых дорог. Таким образом, мы сегодня окончательно завершили согласование. И сегодня наша комиссия, Государственная комиссия по делимитации и демаркации официально объявляет тем, что мы полностью по всей протяженности наших границ согласовали. Я в этой работе благодарю всех членов нашей комиссии, обоих государств. И особенно я хотел бы поблагодарить уважаемого Самира Саттаровича за то, что он действительно оказал очень большое содействие совместно с нашими группами данную работу завершили. Спасибо. Спасибо. ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ба устувориву мустаҳкамгардонии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёд ва таҷдиду навсозии иншооти таъиноти ҳарбӣ диққати аввалиндараҷа зоҳир намуда баҳри беҳтар кардани вазъи иҷтимоию иқтисодии афсарон ва муҳайё намудани шароити мусоид дар қисмҳои низомии ҳудуди мамлакат тадбирҳои муҳимро амалӣ менамоянд. Гузориши Дилшод Ҳакимзода. вазифаҳои қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳимояи марзу буми давлат ва аҳолии он аз душман, ҳифзи фазои ҳавоии давлат, муҳофизати мусаллаҳонаи сарҳади давлатӣ, ташкил ва пешбурди мудофиавии ҳудудӣ, иҷро намудани вазифаҳои сулҳоварона ки аз уҳдадориҳои байналмилалӣ бармеоянд иборат мебошад. иҷрои ин вазифаҳо барои таъмину пойбарҷо нигоҳ доштани сулҳу субот дар кишвар ҷиҳати муҳайё намудани ҳаёти осудаҳолонаи шаҳрвандон зарурати бештар дорад. ҳамин аст ки ба ин соҳаи калидӣ ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аҳамияти хоса зоҳир намуда рушди онро пайваста таъмин месозад. аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳи навтаъсис новобаста аз шароити мавҷуда устуворона қадам мениҳоданд. ташаббуси муҳиме ки дар даврони соҳибистиқлолӣ баҳри рушди ин соҳа пеш гирифта шуд, ин мустаҳкамнамоии таҳкурсии қонунии ҳуқуқии мавҷудияти қувваҳои мусаллаҳ мебошад. масалан, дар ин давра қабули як қатор қонунҳо аз қабили Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мудофиа, дар бораи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи уҳдадориҳои умумии ҳарбӣ ва дигар қонуну санадҳои муҳими ташкилӣ ба роҳ монда шуданд. хусусияти хоси ташаккули артиши миллии Тоҷикистон дар он аст ки бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон шароити инфраструктурии ҳарбӣ барои афсарон ва сарбозон ҷиҳати такмили таҷрибаи ҷангӣ ва санъати ҳарбиро аз худ намудан марҳила ба марҳила хубтару беҳтар карда шуд.
аз ҷумла бунёд ва аз навсозии иншооти зарурӣ аз қабили дидбонгоҳҳои сарҳадӣ мебошад, ки давоми солҳои соҳибистиқлолии мамлакат дар доираи сиёсати бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити хизмат барои афсарону сарбозони дидбонгоҳҳои сарҳадии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои муҳимро амалӣ намуда, дар ин самт баҳри беҳтар сохтани зиндагӣ ва буду боши онҳо ғамхориҳои беназир намуданд. майдони сафъороии дидбонгоҳҳои сарҳадӣ такмил дода шуда, барои ба машқи пагоҳирӯзӣ машғул шудани сарбозон низ имкониятҳои нав ташкил гардид. хона барои афсарон сохта ба истифода дода шуда бо асбобу анҷоми рӯзгор тамин гардиданд. анбори захираи маҳсулот дар дидбонгоҳҳои сарҳадӣ аз таъмири капиталӣ бароварда шуда масоҳати он аз пештара васеътар карда шуд. иқдоми мазкур имконият медиҳад, ки маводи ниёзи аввалияи афсарону сарбозон дар тамоми фасли сол беталаф нигоҳ дошта мешавад. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири ташаккули моликияти зеҳнӣ ва такмили таҷрибаи хизматчиёни ҳарбӣ муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбии соҳавиро дар мамлакат таъсис дод, ки дар тайёр намудани афсарони касбӣ нақши беназир доранд. минбаъд дар Тоҷикистон сафи афсарони касбии артиши миллӣ асосан аз ҳисоби хатмкунандагони донишкада ва академияву омӯзишгоҳҳои ҳарбии дохилӣ пурра гардонида мешавад. ҳамин тариқ масъалаҳои таъмин намудани кадрҳои ҳарбӣ дар қувваҳои мусаллаҳ таҳти назорати президенти мамлакат ва ҳукумати ҷумҳурӣ қарор дорад. дар тӯли фаъолияти худ ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи ҳолатҳои душвор аз худ мардонагӣ, тайёрии хуби ҷангӣ нишон медиҳанд ва ба муқобили ҳама гуна амалиётҳои террористӣ ва дигар кирдорҳои ғайриқонунӣ устуворанд. Дилшод Ҳакимзода, мақсад ахбор. дар заминаи эълон гардидани солҳои рушди иқтисодии рақамӣ ва инноватсия дар мамлакат кор бо низоми рақамӣ вусъат ёфта, мутахассисон аз усули пешрафтаи технологияи иттилоотӣ истифода намуда сатҳу сифати хизматрасонии ба қайдгирии молу мулки ғайримаъқулро беҳтар мегардонанд. муфассал дар гузориши Гулчеҳраи Саттор. ҷиҳати вусъат бахшидан ба раванди инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт солҳои 2025-2030 солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия эълон гардид. вобаста ба ин корхонаҳои зертобии корхонаи воҳиди давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул барои беҳтар кардани хизматрасониҳо ба мардум ғайр аз барномаи электронии системаи худкори ба қайдгирии Тоҷикистон ҳамчунин бо 2 модули нав фаъолиятро ба роҳ мемонад, ки минбаъд шароити хизматрасонӣ хеле осон мегардад. аз январи соли ҷорӣ, яъне соли 2025 мо ба таври мукаммалтар ба барномаи низоми иттилоотӣ ба қайдгирӣ гузаштем. мо дар барномаи сабти худкори ба қайдгирӣ солҳои 2018 то соли 2025 фақат ба қайдгирандаҳо метавонистанд амалиётҳои шаҳрвандиро, яъне ба қайдгирии қитъаи замини аз явлигӣ, бинои истиқоматӣ ва ғайриистиқоматӣ ва хоҷагиёи деҳқониро ба қайд давлатӣ мегирифтанд ва ҳамзамон иқтибос медоданд аз варақаи ба қайдгирӣ барои хариду фурӯш ба гарав гузоштани манзилҳои истиқоматӣ. низоми иттилоотии ба қайдгирӣ чиро дар бар мегирад? ба таври мукаммалтар ва васеътар, яъне ҳар як парвандаи заминсозӣ ба воситаи низоми электронӣ ба қайдгирӣ, ҳар як муроҷиати шаҳрванд парвандаи заминсозӣ ва ҳам шиносномаи техникии ҳар як шаҳрванд ки вақте муроҷиат мекунад ба воситаи низоми иттилоотӣ ба қайдгирӣ сари вақт баррасӣ карда мешавад ва ба шуъбаи ба қайдгирӣ ирсол карда мешавад ва ба тариқи саҳеҳ, мукаммал, осонтар, сари вақттар баррасӣ карда мешавад. низоми иттилоотии ба қайдгирӣ аллакай дар шаҳри Ваҳдат, Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияҳои Рӯдакию Варзобу шаҳри Нав ба роҳ монда шудааст. тамоми парвандаҳои заминсозии шаҳрвандон минбаъд тариқи электронӣ, тариқи чопӣ ба роҳ монда мешавад ва муроҷиатҳои шаҳрвандон бевосита ба тариқи SMS паёмак ба шаҳрвандон равона карда мешавад ва аз натиҷаи парвандаҳое ки шаҳрвандон муроҷиат карданд ҳамарӯза бохабар мешаванд ва муҳлати муқаррар намудаи қонунгузор қатӣ сари вақт таъмин мегарданд.
мутахассисони ин корхонаҳо аз ин пас баъди гирифтани ариза тамоми ҷараёни корро ба воситаи барномаи электронӣ ба анҷом расонида ба муроҷиаткунанда аз рафти корҳо тавассути паёмак ҷавоб мегардонанд. сари вақт кори шаҳрвандон иҷро мешавад. ҳам шахсони воқеӣ, ҳам ҳуқуқӣ дар муҳлати кӯтоҳтарин. вақте шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ муроҷиат мекунанд, дар барнома қабули дархост рақамҳои телефони шаҳрванд ворид гардидад, тариқи паёмак ба шаҳрванд огоҳонда мешавад ки ҳуҷҷатҳои шумо омода шуданду омада мақсад аз корхонаи ба қайдгирӣ дастрас намоед. ва ҳам дар кори корхона ҳам мутахассисони қабули ҳуҷҷат, ҳам ба қайдгирандон шаффоф, одилона, бе ягон камбудӣ ба шаҳрвандон хизмат расонида мешавад. ба ин барнома дар маҷмӯъ 1800 нафар кормандони зертобии корхонаи воҳиди давлатии ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул ҷалб гардида, ҳамаи онҳо бо компютер таъмин ва ба барнома пайваст мегарданд. вақте шаҳрванд худаш муроҷиат мекунад, ба воситаи барнома муроҷиат шаҳрванд қабул карда мешавад. дар инҷа умуман миёнарав вуҷуд надорад ва ба тариқи саҳеҳ аниқ ҳар як рақами мобилии онҳо смс паёмак меравад ва сари вақт муроҷиатро дастрас мекунад. ин низоми хизматрасонӣ бисёр нофаҳмиҳоро аз байн бурда, дар як муддати кӯтоҳ ба пешрафти кор ва самаранокии фаъолияти корхонаҳо мусоидат менамояд. дар доираи омодагиҳо ба мавсими нави киштукор хоҷагидорон ва механизаторони ноҳияи Қубодиён техникаву дигар мошиналоти соҳаро бо роҳнамоии мутахассисон аз санҷиш гузаронида ба кишти баҳорӣ омода намуданд. гузориши Исмоил Соҳибназарён ва Мусои Нурмуҳаммад. ضمن برگزاری چاره‌بینی مربوط به آمادگی کشاورزان به آغاز کشت و کار بهاری تحت عنوان تکنیک مددرسان مرد دهقان، خواجگیداران و کشاورزان ناحیه قبادیان تکنیک‌های برای موسم نو کشت و کار لازمه خود را در نزد مسئولین و متخصصان ساحه از سنجش گذرانیدند. دهقانان و کشاورزان ناحیه قبادیان وابسته به شرایط مساعد اقلیم همه ساله به کشت و کار بهاری بروقتر آغاز می‌بخشند. با این مقصد تا امروز زمین های مورد کشت را از شدگار برآورده دیگر عملهای مربوط به موسم نو کشت و کار را انجام می‌دهند. طور کارشناسان ابراز می‌نمایند همین گونه تدبیرهای عملی برای باز هم بهتر آمادگی گرفتن کشاورزان و مکانیزاتوران مساعدت می‌نماید، زیرا آنها می‌توانند با توصیه و مصلحت متخصصان تا دوره آغاز کشت کمبودی و نقصان‌های موجوده را برطرف نمایند. اقلیم ناحیه نسبتاً به دیگر مناطق‌های جمهوری گرمتر می باشد. برای همین کشتی کار بهاری یعنی کشتی پنبه‌دانه بر وقت آغاز می گردد. وابسته به این امروز تکنیک‌های کشاورزی برای کار آماده می باشند. در حدود ناحیه 13076 گکتار زمین‌های کارم آبی و زیاده از 3000 خواجگی‌های دهقانی وابسته کرده شده است. کشاورزان طبق درنامه در سال جاری در میدان 7580 گکتار از آن جمله 1500 گکتار زیر پلیونکا کشتی پنبه‌دانه می‌گذرانند. تکنیک‌های موجوده ناحیه در مهلت‌های خوبی کشت به انجام می‌رسانند. از روی معلومات مسئولین ریاست کشاورزی در حدود ناحیه قبادیان زیاده از 13000 گکتار زمین کاره موجود بوده مورد استفاده و بهره برداری ساکنان قرار دارد. از 3000 خواجگی دهقانی در جماعت شهرک و دهات ناحیه قبادیان فعالیت کننده سمت فعالیت 2200 عدد آن به پختکاری نگرانیده شده است. طبق دورنما این سال در ناحیه کشت پنبه‌دانه در میدان فراختر از 7500 گکتار پیش بینی شده است که 1500 گکتار آن را کشت زیر پلیونکا تشکیل می نماید. برای انجام سریوقتی معرکه کشت بهاری در ناحیه 860 تکنیکای عملیاتشان گوناگون موجود است که 65 عدد آن تخم پاشک‌های پنبه‌دانه می باشد. در ادامه مکانیزاتوران و پیشصفان ساحه کشاورزی با سپاسنامه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه قبادیان هوسمند گردانیده شدند. اسماعیل صاحبنظریان، موسی نورمحمد، اخبار. در مؤسسه دولتی تعلیمی کالج طبی شهر خوجند با مقصد جلب جوانان به علم آموزی شرایط مساعد تعلیمی فراهم آورده شده. آموزگاران صاحب تجربه به دانشجویان درس میگویند. شرح بیشتر در تهیه محمود احمدزاده و دلشاد یوسفی.
баҳри ҷалби хонандагон ба идомаи таҳсил, омодасозии кадрҳои соҳаи тандурустӣ, таъмини ниёзи соҳаи тиб бо мутахассисон дар беморхонаҳо, марказҳои саломатӣ ва хонаҳои саломатии шаҳру деҳоти вилоят, маъмурияти муассисаи давлатии таълимӣ, коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд дар ин боргоҳи таълим рӯзи дарҳои кушод ташкил намуданд. муассисаи таълимӣ коллеҷи тиббӣ аз кӯҳантарин боргоҳи таълимӣ ба ҳисоб рафта, дар заминаи дастгириҳои рӯзафзуни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бинои нави таълимӣ бо имконияти пурраи таълимию техникӣ муҷаҳҳаз карда шудааст ва дар 20 кафедра омӯзиши забони давлатӣ, забонҳои хориҷӣ, кори ҳамширагӣ, ҷарроҳӣ, тибби оилавӣ, бемориҳои бачагона, дандонпизишкӣ, табобати бемориҳои дарунӣ ва дигар фанҳои таълимии талаботи замони муосир мутахассисон омода менамояд. дар рӯзи дарҳои кушод хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилоят бо роҳнамоии омӯзгорони коллеҷи тиббӣ аз имконияту зарфияти техникию таълимии коллеҷ, тарзи гузаштани дарсҳо, истифодаи воситаҳои техникӣ дар рафти таълим, таҷрибаомӯзӣ шинос гардиданд. тавре таъкид гардид, дар баробари симхонаҳои муҷаҳҳази таълимӣ озмоишгоҳҳои химия, биология, фармакология амал мекунад, ки баробари омӯзиши назариявӣ кор ба таври амалӣ самаранокии омӯзишро бештар менамояд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ дар он аст ки довталабон метавонанд аз наздик бо ҳамаи синфхонаҳои мо, бо шароитҳои муассиса шинос шуда метавонанд ки касбҳое ки дар муассисаи мо ҳаст интихоб намоянд. имрӯз дар муассисаи мо 6 факултет фаъолият мебарад ки аз рӯи 8 ихтисос буда, ҳар як ихтисоси онҳо боз ҳам тариқи буҷавӣ, ҳам тариқи шартномавӣ донишҷӯёнро қабул менамоянд. дар як сол то 1300 нафар дар муассиса мо донишҷӯёнро метавонем ки қабул намоем. дар даромадгоҳ ва роҳравҳои бинои таълимӣ омӯзгорону донишҷӯён ҳамзамон намоиши корҳои эҷодӣ, навоварӣ ташкил намуда, дастовардҳои хеш дар озмунҳо, мусобиқаҳо ва хонандагон муаррифӣ намуданд. таъкид бояд намуд ки дар коллеҷи тиббии шаҳри Хуҷанд хонандагон баъди синфи 9 ва 11 ба таҳсил фаро гирифта мешаванд ва ҳадаф аз баргузории рӯзи дарҳои кушод муаррифии имконияти таълимию техникӣ, ҷалби хонандагон аз ҷумла духтарон ба таҳсил, омода кардани кадрҳои соҳибихтисос ва таъмини ниёзи соҳаи тибби шаҳру деҳоти вилоят бо мутахассисони соҳа мебошад. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд. манзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.